як масъалаи калон дорем, яъне бисёр ҷумла биёин хонем. Назарали дар як моҳ 900 километрро бо мошини хизматӣ ва 1000 километрро бо мошини шахсӣ тай кард. ӯ ба ҳар 100 километр ба ҳисоби 4 литр бензин сарф намуд. Нархи 1 литр бензин 4 сомонию 50 дирам мебошад. Назарали дар ин моҳ барои бензин чанд сомонӣ сарф кард? Хай биёин ҳамагӣ ба қисмҳо ҷудо кунем. Ҳамагӣ чанд километр роҳ гашт? Яъне 1900 километр роҳ гашт. Ва медонем ки дар 100 километр 8 литр бензин сарф кард. Яъне аз инҷо чӣ маълум мешавад? Ҳамагӣ чанд бензин рафт барои 19 зарби 8. Яъне ин чанд мешавад? 19 зарби 8 80 72 152 литр меравад. Яъне барои ҳамаи масофаи тай шуда 152 литр бензин сарф шуд. баъд ҳамин мо бояд чӣ кор кунем? Давомаш мушкил нест. 152 литрро бояд ба 4 зарб кунем. лекин ин зарб мумкин камтар қаин бошад, яъне так ба так. Биёин 4ро ба 9 тақсими 2 гардонем, ки осонтар шавад. Зарби 9 тақсими 2, яъне ба касри гардонем. Яъне барои чӣ хе кардем? Нигоҳ кунед, 152 ва 2ро ихтисор карда метавонем. Яъне 152ро ба 2 тақсим кунем, чанд мешавад? Ин ба 76 мешавад ва 76ро ба 9 зарб мекунем. Яъне ба 9 чанд мешавад зарб кунем? 9 кара 6 54, 4ро менависем 5 дар хотир, 7 кара 9 63, 5 дар хотир 68. Яъне 684 сомонӣ барои бензин рафт. Яъне чӣ кор кардем? Аввал ҳама километрро ҳисоб кардем, чӣ қадар литр рафт ҳисоб кардем ва баъд ҳамун литрро, чанд литрро ба 4 сомонӣ, яъне 4 сомонӣ 50 дирам зарб кардем ва дар охир натиҷаро гирифтем. Яъне дар ҷои як ивазкунӣ кардем, ба ҷои 4 зарб кардан, ман ба касри гардонам 9 тақсим 2, барои аввал ихтисор кардам ва ба 9 зарб кардам. Яъне шумо метавонистед бо 152 зарби 4 карда ҳал кунед.